салом алайкум, хуш омадед ба канали ман дар ютуб ва имрӯз баъзе хабарҳои муҳимро ба шумо пешниҳод мекунам дар бораи ки депутатҳои гостумаи Федератсияи Русия чӣ пешниҳод карданд, чӣ лоиҳаро пешниҳод карданд дар бораи армия, дар бораи пособия ва ғайра. Шумо метавонед видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед ва ба дигарон фиристонед, дар историяҳо монед, то ки дигарон хабардор шаванд. ба маълумоти шумо мерасонам ки ҳамагон дидед дар ахборҳо ва шунидед ва фаҳмидед ки шаби 31 июли 2023 10 нафар тоҷикистонӣ, яъне 10 нафар ҷавонон, мардҳои тоҷикиён дар шаҳри Чехов, Московский област, дар қаҳвахона, дар кафе нишаста баъдан ҷанҷол сар мезанад байни онҳо. Дар натиҷа роҳи калони мошингузарро манъ мекунанд, бо мошинҳои худ ҷанҷол мекунанд, корчазанӣ мекунанд ва 2 нафар ҷавон ба қатл мерасад. Аз тарафи Файзобод буданд, Файзободи тоҷикистони мо, ва ҷасади онҳо бурда шуд ва ба маълумоти мо низ расид ки он 2 нафари яъне ҷасадошонро бурданд, зану фарзанд доштаанд, яъне зану фарзанди онҳо мана фарзандони онҳо ятим шуданд ва ин нафароне ки даст ба қатл расонданд айни ҳол дар ҳамин шаҳри Чехов боздошт шуданд ва нисбати онҳо парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи куштор оғоз шудааст ва тафтишот давом дорад. Ин модда, ин статья бениҳоят вазнин аст, дар натиҷае ки группавой, гурӯҳӣ ҷанҷол сар задааст ва куштор шудааст. Ниҳоят ин статьяи вазнин аст. Барои ҳамин падару модарони муҳтарам хоҳиш мекунам фарзандони худро, чӣ духтар бошад, чӣ писар бошад, ба Федератсияи Русия равон мекунед, таҳти назорати сахт баред. Онҳоро қатъиян назорат кунед ва ҳар замон вақте ки ба шумо занг мезананд, онҳоро таъкид кунед ва тарбия диҳед ки онҳо ба мақсади кор кардан омадан дар Федератсияи Русия ё дигар давлатҳо. онҳо бояд рафтору кирдору гуфтори хуб дошта бошанд, то ки ба дигар тоҷикон ва ҳамватанони мо халал нарасонанд. барои ҳамин хоҳиш мекунам падару модарони азиз бетараф набошед, чунки мана бинед ки 2 нафар ҷон ба ҳақ супорид дар натиҷаи ҷанҷол ва нафароне ки ба қатл расондан ин нафаронро дар ҳолати масалан ногувор дастгир шудаанд ва онҳо яъне ки бо ин моддаи куштор ва группавой ҷазои сахттаринро интизоранд. барои ҳамин хоҳиш мекунам худованд ҳамаро имон инсоф тавфиқ диҳад, барои нек ҳидоят кунад ва дуо кунед ва баъдан хоҳиш мекунам ки назорати сахт баред фарзандони худро. гуфтаниам ки депутатҳои гостумаи Федератсияи Русия ба гостума масалан пешниҳод карданд ки занҳое ки аз дигар давлатҳо омада дар Федератсияи Русия масалан хориҷиён омада гражданин мешаванд, фарзандони онҳо дар дигар давлат таваллуд шуданд, омада дар Федератсияи Русия гражданин мешаванд ва онҳо масалан мад капитал дода истоданд, онҳо мад капитал гирифта истоданд. ин лоиҳаро пешниҳод карданд ки мин баъд мад капитал ба чунинҳо дода нашавад. масалан зан омад гражданин шуд, фарзандаш дар дигар давлат таваллуд шуд, омад гражданин шуд, ба чунинҳо мад капитал дода нашавад. мад капитал ба ҳамоное дода шавад ки масалан зан омад гражданин шуд, фарзанд таваллуд кард дар Федератсияи Русия, фақат ба ҳаминҳо мад капитал дода шавад. ана ин лоиҳаро пешниҳод кардам ба гостума. агар ин таҳти имзои роҳбари давлат қарор гирад, мин баъд мад капитал ба занҳое дода мешавад ки дар Федератсияи Русия фарзанд таваллуд мекунанд, на ин ки аз дигар давлат омада гражданин шуда мад капитал мегиранд. баъдан дар гостума низ пешниҳод шудааст ки нафароне ки ба хизмат даъват мешаванд, хизмати шартӣ ва ҳатмӣ, агар кӯдаки то 3 сола доранд ё ки масалан инвалид дар оила доранд, фарзанди инвалид доранд, онҳо муваққатан масалан озод мешаванд. ғайри ин масалан ронандаҳои таксие ки ҳозир таксӣ кор мекунанд, мин баъд аз онҳо справкаи он несудимист талаб карда мешавад, яъне маълумотномае талаб карда мешавад ки онҳо суд шудаанд ё не. мин баъд такси касе ки меронад, таксӣ кор мекунад, аз онҳо чунин маълумотнома талаб карда мешавад. ғайри ин дар бораи пособия, нафароне ки пособия аз 8 то 17 сола ва 1.5 сола ва бо ҳомиладорӣ мегиранд, аз 3 август бояд зиёд шаҳрҳо, областҳо гирифта бошанд ва баъзеҳо нагирифтанд. инро бояд бидонед ки то 25 муҳлат доред, чунки зиёд инсонҳо савол медиҳед чаро мо нагирифтем. аксарияти областҳо, шаҳрҳо то 25 бояд ки пособия гиранд. нафароне ки нагиранд метавонанд ба социални фонд ба тариқи ариза муроҷиат кунанд. ва айни ҳол гирифтаҳо масалан баъзе маълумотҳо ба мо расид, нафароне масалан ба мо расонданд ки аз куҷоҳо гирифтанд. Самара Самарский область, Калуга Калужский область, Питер, Воронеж,
Красноярск, Сочи, Новороссийск, Смоленск, Иваново, Тамбов, Новосибирск, Владивосток, Иркутск, Анапа, Московская область, Казань, Брянск, Уфа, Тюмень, Красноярск, Алтайский ва ғайраҳо. Нафароне ки аз 3 август пособияи онҳо масалан расид ба онҳо, хоҳиш мекунам аз кадом шаҳру област ҳастед дар поёни видео нависед чанд фарзанд доред ва чӣ қадар пособия гирифтед, то ки дигароне ки дар ҳамон шаҳри шумо зиндагонӣ мекунад онҳо низ огаҳ шаванд. Барои ҳамин хоҳиш мекунам дар поёни ҳамин комментар фақат як ҷумла нависед ки масалан нависед ман масалан аз Тамбов ҳамин қадар фарзанд дорам, ҳамин қадар пособия фалон вақт гирифтам. Ин аз 3 август сар шуд масалан додани ҳамин пособия ва нафароне ки зиёд инсонҳо мегуфтанд мо нагирифтем, мумкин ки аз рӯзи душанбе гиранд ё ки то 25 интизор бошанд. Ва ғайри ин нафароне ки бораи пенсия бисёр саволҳо метиҳед. Аксарияти шумо ки масалан ба воситаи мо аризаҳо пешниҳод кардед, аксарияти шумо ба ман занг задед ки пенсияи шумо барқарор шуд. Ман аз ин хушҳол шудам. Ва нафароне ки ҳамин хел ариза пешниҳод карданд, айни ҳол ягон навигари нест, яъне на минус на плюс, онҳо низ интизоранд. Интизор бошед. Дар амони худованд бошед ва саломат.